Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Осиё. 39 навро сар кардем аз молбозори Қумсангир, ҷои Шведо. Якум мола сар кардем аз ғуноҷини шведӣ, ғуноҷини буғӯз бародаро. 7 моҳа буғӯзай. Ғуноҷини швед, 7 моҳа буғӯз. Шведи тоза. 39,000 сомонӣ савдо шудагиай бародаро. 39,000 сомонӣ. Ғуноҷини шведӣ буғӯз, 7 моҳа буғӯзай бародаро. Ку фикротона дар комментарӣ нависем бародаро. Ина бародаро якта дига ғуноҷинчаи шведӣ 5-6 моҳа. Ғуноҷинча барои молкунӣ. Шведӣ тоза бародаро. Очаша фурӯхтаи худи шумондай бародаро. Фаҳмиша қарор дошта тамошо кунед. 17,000 муомила дорад. Раҷабали бозор чанд кардира? 15 шведи тоза барои молкунӣ. Ира 60 гуфтия? 70. Ина бародаро. Шведи ина бародаро шведи 70,000 сомона. 70,000 сомона муомила дора. 20 рӯз дига шумондагиай ба зоиданша бародаро. 62-63,000 сомонӣ кардестай бародаро ина мера. Ҳадаш камаш як 60 камашда. Ғуноҷинча бародаро. Ай парашам як бор дига бинед. Ина молай қафош. Ай парашам хушро тамошо кунед. Бародаро савдо шид якта дига гови гусоладори чорнапёстри бахват гови калон бародаро. Қати буқачашай уча барча. Ина чочошо тамошо кунед. Наи буқачашай. Қачашам тоза чорнапёстр. Молай қафош. Нархш бародаро. Ина го. 37,800 сомонӣ савдо шуд бародаро. 37,800. бародаро ширш 18-20 литр будааст. 18-20 литр шир дора гуфта фурӯхтагиай бародаро. соириш. Бачаш буқачай. Буқачашам паҳми хушрӯай. бародаро якта дига ғуноҷини шведӣ буғӯз. 3 моҳа буғӯз будааст бародаро. ира 30,000 гуфтестай муомила дорад. 30,000 бо муомила бародаро бозор ира 21-22,000 кардестай. Ғуноҷини калона яки. Стойкара тамошо кунед. ина бародаро якта дига гови гусоладори шведӣ бахват. нархш 55,000 гусолаш буқача. ози буқачашам нишон метам. масъалаи шириш бародаро айда чочуш ай 10 литр зиёд меҷӯшида.
байни чӯчоша шуро тамошо кунед. Ина гов ай қафош бародаро. Най бачаша буқачаш тамошо кунед чӣ хел буқачаи бақувват ай. Ира дастиментал монда будааст. Гибридчи дега шведи тоза. Бозор ҳозирашта нархи аниқ кардаги нест. Моли гарантӣ меай? Адрес иҷода? Ҷиликулан ҳамшаҳрӣ буда. Гап зан номерола. 905 03 83 84. Адрес ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликул, бародаро ҳамшаҳрӣ буда. Харидоро боша ина марҳама. 42 рӯза қачаша. Во кадом гуфтӣ? Ам гуноҷи шведия? Ира сиёмка кардем. Хай инам ям дами номеро а? 1 сола ва 6 моҳа. 3 моҳа бугаза. 3 моҳа бугаза. Ира навор карда будем. Ям карочи дами номера метонед занг бизанед. Ҳамшаҳрӣ буда инаи додара. Метонед савдо кунед бародар. Бародаро говои арзонтарам. Говои очабача гусолаш мода. Нарх навош 20000 муомила дора бо. Арзон мешава. Шириш 7-8 саҳару бега. Мана чӯчош бародар. Тамошо кунед. Бозор чанд кадака? 18000 бозор кадаги ай. 17-18000. Бародаро нархи гуноҷинои қисир, не гуноҷини Карпат савдо шуда 12600. Ина фарбеча ай. Барои гӯштам, барои дигашам сад фреза ай. 12600. И чанд шидака? Не, намиёи, фақат мол. 13200. Ишам қисира? Ишам қисир 13200 бародаро. Ишам фарбеча ай мана. Фаҳмака. Бародаро говои арзон. Мо хеле ҳар хелша мегирем. Каси чӣ хеле маъқул е, нархоша мефаҳмед. 13000 дуюмзой муомила дора. Шириш чанд қай дода? 4 литр саҳар бегамана чӯчош бародаро. Гов мувофиқи сум шай. Гусолаш нарай мода? Буқа рафтаги ай бо? Не? Гусолаш мода будааст. Бозор чанд ка? То чанд қара? Баландаш. 11000 баландиш бозор кадаги ай бародар. Ина бародаро ятта дига гови буғуз савдо шидаги ай. 24200. 24200 буғузи наздик бе гусола савдо шидаги ай бародар. Ина қафош. Говои карпатала, говои бақуввати калон ай бародар. Бародар яке аз калонтарин буқаи бозори ҳамин рӯза. Буқаи калон 707 кило вазни зинда дора бародар. 707 кило. Бозор 48-49 вазни зинда карда истанд. Озирашто додаги нест. 53 гуфтестай соҳибаш бародар. Хеле 40000 гуфтестай муомила дора. Ина буқаи қафош. Бародаро ина буқача савдо шид 6750 сомонӣ. Буқачаи сиёҳ ала. Ина бародаро буқа барои бастан савдо шид 8850 сомонӣ. 88.5 савдо шид бародаро. 88.5. Тай чахон буда. Хоп, хоп, хоп. Не, намиёяд. Ина бародаро.
خب توی نر 4 ماه گفته نه 4 ماه برادر 5000 نرخش معامله داره ایده با شیرم در کل میشه شیرم در کل میره 4 ماه برادر بازار چند کدکه 3700 سومونی کرده است برادر برادر نرخ اسب سی اسب بخواد 8 ساله بوده است برادر نرخش 30000 معامله داره بازار وزیرشته نرخ کردگی نیست اینا برادر یا اسبچه دیگه نره 5 ماه بوده است 5 ماه 7000 معامله داره اکا بازار چند که دیره 6000 بازار کرده است برادر 5 ماه توی نر برادر برای شما خیلی افغانی افتیم نرای نرخش 2000 سوم اینه که قدش بلنده برادر اینا خرای خمونا بینین چند قایو این ایره بینین چند قایو 2000 معامله نه فقط مال میآید چند کد بازار چند کد 1300 چند ساله ولی میگرد خیلی ولی 2 ساله نشیده برادر 1300 سومونی بازار کرده است خری افغانی اینه دو تا غنوجینچه سودا شد برادر 3900 غنوجینچه های بور وارانت سودا شدگیش برادر بقای کارپات 6000 معامله داره بازار 52 53 کرده است برادر نه بقای چرا